салом алейкум мардами восе деҳаи шобика ноҳияи восе тавсиятон метавем ки муихир бием бача азиз айна дӯстон азиз мардами ноҳияи восе лабои намуди моҳӣ аст дӯстон лабои хеле муҳира доранд ҳама мардум омода моҳии худа рафистанд меҷада бо моҳӣ хулоса дӯстон намоичо омадам моҳӣ бихӯрем бачаҳо омадам точкаи зура лайкҳоро монем подписатсия кунед мақсад бачаҳо лабои намуди моҳиро дорам нигоҳ кунед 280 сум 280